боришоти шадиди борон ва омадани сел сокинони деҳаи оби шифои ноҳияи рӯдакиро дар нисфи шаб ғофилгир кард ва дар ҳоли тарсу ҳарос гузошт. Нарзигул бо ду фарзанди маъюбаш чӣ гуна аз хона ва доми сел берун шуданро намедонист. این مردک بیرون برآمدک تامی اسپید نکردک تامی برآمدک نگاه نتونست که دروازه دم مثلا چیمونه دقت کردم میخوام خواستم نگاه کردم که شراست نگاه کردم که او میخواد بالانس دو اومده است و دیگه باور نمیکنم بچه‌ش میگم میخوای خوام بدارم دیگه بچه‌ها رو نگاه میکنم او چجان ما با کجا میبریم ما رو به ترزه میبری گفتم اینجا پشت شمال دیگه چخر ما به ترزه میبرم. бо кӯмаки ҳамсоя шавҳараш фарзандони маъюбро аз доми об дар дохили хона раҳо карданд, аммо ду рӯз боз дар хонаи ҳамсоя зиндагӣ доранд. сели шаби 1 июн ба ин монанд 8 манзил ва таххонаҳоро дар деҳаи оби шифо зери об гузошт. сокинон бо кӯмаки сарбозони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ду рӯз боз аз дохили манзил ва ҳавлиҳояшон оби лоёлуд мекашонанд. баланди об ина маълум аст. اون 60 سانتی متر هم خیلی او 60 70 سانتی متر او درون. خونه هم ضرر دیدن او خونه و هم ضرر درون خونه دروماده نمیشه ولی اینو با یامودمو دادری خو رفته نمیشه. мактаби кӯҳнаи ин деҳа феълан ба сифати мактаби таҳсилоти ибтидоӣ фаъол аст ва селхезӣ фаъолияти имсолаашро қабл аз вақт қатъ кард. кӯдакони ин мактаб феълан таҳсилро дар мактаби дигар идома медиҳанд. бинои кӯҳнаи муассисаи таълимӣ пурра зеро монда шақле ки мебинед ва баъди синфхона об даромада аст ки масалан таххонаи масалан ҳамин биноҳо пурра зеро мондаанд ва дар ин ҷо амагӣ 800 нафар хонанда аз синфи 1 то 4 таҳсил мекард ки шақле гуфтем дар аввал дар се баъз дар муассисаи таълимии навбунёд таҳсил карда истоданд. боришоти боронҳои шадид ва сели шаби 1 июн ба киштзори мардуми ин деҳа низ зиёни ҷиддӣ расонидааст. бархе аз деҳқонон мегӯянд акнун аз ҳосили имсолаи зироаташон умеди зиёде надоранд. اینجا آفتابپرست همش تمام این آفتابات تمام شده. همش گندم است. یک هکتار گندم است. 80 تا آفتابپرست اینجا 8 تا کارتوشکا داریم. تمام شد. اونطور نخوتون رو بیو. کنید چه داریم بعد 12 ساعت دیگه. پایان کنوشان شده گاوش. сокинони деҳа мегӯянд дар ин деҳ дар замони истиқлолият бори ҳаштум аст ки сел меояд. иллати аслии сели имсола дар деҳаи оби шифо банд будани пешироҳи сои обгузари болои деҳа гуфта мешавад. сабаби асосиш пеш ями оба маҳкам кардани ами роҳсозо буд ки ами об дар ин деҳа хест об меомад зиёд ба об пештара кофилш меомад ба қадри имкон мерафт. боришоти борону жолаи шадид дар чанд ноҳияҳои дигари кишвар махсусан минтақаи ҷануби тоҷикистон боиси хисороти манзилу киштзор ва ҳатто кушта шудани як нафар дар ноҳияи хуросон шудааст. باید قید نمود که از اولی سال تا به امروز در نتیجه زیاده از 500 حالات و حادثه‌های طبیعی که در حدود جمهوری ما رخ دادن متاسفانه 17 نفر شهروندانمان به هلاکت رسیدند که اگر 2 ماه اخیر رو ما تحلیل کنیم این هم باشد راست میاد به اون آمدن سیل و در نتیجه به اون هم باشد بارشاتی که در از اول بهار خیلی و خیلی زیاد به قید گرفته شده بود به قید گرفته است. бино ба иттилои маркази ҳавошиносии тоҷикистон то 7 июн ҳаво дар кишвар номусоид боқӣ мемонад ва боришоти пуршиддати борон дар минтақаҳои кӯҳӣ дар назар аст. гуфта мешавад дар ин рӯзҳо хавфи омадани сел, ярҷ, фаромадани сангрезӣ махсусан дар шоҳроҳҳои кӯҳӣ баланд аст. кумитаи ҳолатҳои изтирорӣ ба мардум ҳушдор додааст ки дар ин рӯзҳо аз ҷамъоварии маҳсулот дар доманакӯҳҳо, чорвочаронӣ, шикор ва моҳидорӣ худдорӣ намоянд, чун боришоти шадид лағжиши заминро ҳам хеле зиёд мекунад.